ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. дӯстони азиз, ҳозир ман шумода мехоҳам анаи нусхои ва я нишонтиём нусхои барашко, материалои новинка, мрамра меган, резинка гияй, глои нав, сангои хамелеон дора. Ман инора баъзеоша сангои бисёрша шумода нишон дода будам, 230 сомона будан. ҳозир ҳамино анаи нусхаи дигар хел санга пешниҳод мекунам. Ино бошад 180 сомониян. ина марҳамат, инаи дигар рангаш бо ҳамашон фасонан, ҳиччи намешаванд. материали хушрӯбай, сангоям сангои оригинали нами хамелеонан. як чиз дигар дӯстони азиз ки мо фақат интернет-кати кор мекунем. каседа ки доставка дар кор бошад нависад, мо худмон доставка мекунем. шахсоне ки дар душанбе ҳастанд, шумо метавонед заказ кунед, баъде ки бурдан дастонда додан, баъд сумшатиед. одамое ки мисол ба ноҳияҳо мехоҳанд ки доставка кунем, оно аввал пулшам равон мекунанд, баъд доставка мекунем. хулас ина бинед чӣ қадar хушрӯ. ям ҳами 180 сомон. ази бо инаи хел ранги дигараш ҳастай. фиолетовый. бинед чӣ қадar фиолетовый фасон. ана ин гул. ана гулам бинед чӣ қадar хушрӯ. ази чанд ранг дора. ҳаминам 230 сомонаша ман шумода нишон дода будам. и бошад дигар хел санг задагиай. нусхаш дигар хелай. 180 сомонай, 3 метрш. марҳамат, каседа ки доставка дар корай, марҳамат, нависед, доставка мекунем. инаи бо ранги дигар. ино ҳамаш евростилан. нусхои евростилан. барои ҳавай ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. ана ин ёям арзон шуда 180. ино ба фикрам 200 будан. дӯстони азиз, ана миноям ҳозир 180 шидан. марҳамат, метавонед дархост кунед, доставка ҳастай. сангошо набинед, хамелеон, санги хушрӯ, новинка. бибинед чӣ блеск метиҳад аз дур. дар камера вақте ина ман наздик мекунам, наметова ҳамин блескои санг, вале ина қафоша аҳамиятед чӣ қадar блеск доран санго. аз анаин гулам чанд ранг ҳастай. ям ҳамин хел 180 сомон, 3 метрш. шахсоне ки оптом гирифтан мехоҳанд, шумо ҳам нависед. оптомда бо арзонтарак мешавад. игулам хушрӯ. дидед нусхаш? ана сабзаш ҳаст. ҳозир ино ҳамашон модаян, ҳамашон гулои новинкаян. ана тигр. бисёр тигр мепурсанд духтарако. ино ламиражневу ҳамхе мрамр меган, барашкаян, резинкагиян. нусхаи тигри мрамрина. ям ҳамин нарх 180. ва инчунин 3D санго ҳаст. тамошобинони азиз, ана ин намудошам ҳаст. ино санги 3D доран. беҳад сангошон бисёрай, хамелеонан. дидед? хчон. анамхе барашка мрамр. анаиш бо нусхаи сангаш дигар хел. дидед? анаи бо хушрӯй дӯстони азиз. анаям фасонай. ино 200 сомон зиёд будан. ҳозир боша анамхе 180 сомон шуда. гайна сафедчам ҳастай. хоҳен агар заказ кунед, доставка дорем. хулас беҳтарин материалҳо барои шумо ҳай. метавонед хафо намонда занг занед, доставкара мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. хайр. то видеоҳои оянда.